لما تحرم شيئا قل يا ربي يا مغني ينسيك لا تتذكر سلام على من يشكر. Assalomu alaykum тамошобинони азиз. Умедворам ҳамагитон хуб ҳастед. Хуби шумо орзуи ҳамешагӣ ман аст. Влоги имрӯзамона аз хӯроки обед тайёр кардан сар мекунем. Дар обед камтар картошка қати крилишка бирён мекунем. Ман картошкаро пӯст кардам, шуштум, тозашон кардам, анами хел майдашон кардем. Камтар намак кардему, руғана мондум гарм шуд сапилтада. Аввал картошкаро медозем бирён карда мегирем, баъдан крилишкаро. Влога то охирша тамошо кунен, дастгирия фаромӯш накунен. Тамошобинони азиз, аз шумо фақат як дастгирӣ аст. Картошкабиронмон тайёр шуд, ана ҳамин хел омада. Картошкабирона мегирему, сар мекунем пухтани крилишкаро. خوراک обеди мо тайёр шуд. Ба мо иштиёи таом кадоме хӯрдаса, ба ваё ҳам иштиёи таом. дар ҷа бошам аз зволаи самбуса гирифтагӣ будум. Зволаро нам хел карда тинакшон кардем. Сета зволаи майда майда гирифта будум. ҳар сешуна тинак карда мондум. ам хел руған карда рӯбарӯ мемонем ҳар се зволаро, баъдан мепечонемшона. зволаро руғаншон кардам, ман ҳами хел печондум, майда карда мемонемшон. Камтарак местан рӯ мегирам то ё рӯ гирифтана маҳсулоте ки барои дуруни самбуса дар кора ҳама ҳавайёро тайёр мекунем. маҳсулотаро ҳамашонро нами хел майда кардем. меандозем дар онҷа намак, камтар зира, мурҷ, дигар ричи хушрӯ карда аралашон мекунему. баъдан сар мекунем тинук кардани зуғлаву самбусаро шудан. ана ҳамин хел омадан ба мо иштиёи таом кадоме хӯрдаса, ба ваё ҳам иштиёи таом самбуса бо уксусаш. то самбусаро пухта гирифтан монам, хӯроки шомонам тайёр шуд. ана ҳамин хел омад хӯроки шомон. дар шом ана хел хомшӯрбо кардем. дар тавақ камтар нон реза кардем. хӯроканам хел мекашем. ба мо иштиёи таом кадоме хӯрдаса, ба ваё ҳам иштиёи таом. влоги имрӯзаро дар ҳамин ҷа ба охир мерасонем. аз ҳамагитон миннатдорам барои дастгириҳо, барои суханҳои хуб. шумо ҳастед ки канали мо пеш мерад. ҳамаш ба дастгирии шумо тамошобинони азиз. аз ҳамагитон миннатдорам.
خیر در پناه خدا باشین مردم خوبی مسلمانی روی دنیا. تا ویدیوی آینده خداوند همگی نگهبان باشه.